ҳукумати Қирғизистон изҳороти якҷояи Қамчибек Тӯшиев, раҳбари Кумитаи давлатии амнияти миллии ин кишвар ва Саймумин Ятимов, ҳамтои тоҷикистони ӯро дар робита ба рухдоди ахир дар марз нашр кард. Дар ин ҳуҷҷат ду ҷониб таъкид намуданд, ки мушкилиҳо дар марз бо роҳи сулҳомез ҳал мешаванд. Протоколе ки ҷонибҳо имзо карданд аз 9 банд иборат аст. аз ҷумла дидбонгоҳҳои сарҳадиро аз ҳарду тараф 3 километр пас кашидан, пас бурдани низомиён, техникаҳои ҳарбӣ ба мавқеи доимиашон ва фақат гузоштани навбатдории сарҳадӣ, қабули қарор дар бораи истифодаи чароғгоҳҳо дар ин минтақа. ҳар иқдом дар марзи давлатӣ бояд намояндагони ду кишвар мувофиқат карда шавад. марзбонони ду тараф хати ҳаракати худро риоя кунанд. тибқи протоколҳои қаблан имзошуда ба расонаҳо танҳо хабарҳое пешниҳод шаванд, ки аз ду ҷониб мувофиқа шуданд. ба раҳбарони гурӯҳҳои кории топографӣ супориш дода шуд, ки тавсифи қисматҳои сарҳадии давлатии Қирғизистон ва Тоҷикистонро аз нуқтаи ПТ-12 то ПТ-9 ҳарчи зудтар ба этмом расонанд. ҷонибҳо ба аҳолии деҳоти назди марзӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ анҷом медиҳанд. ҷонибҳо ба мувофиқа расиданд, ки бандҳои протоколро қатъиян риоя кунанд. субҳи 4 июн ҷониби Қирғизистон гуфт, ки Тоҷикистон дар мавзеи баҳси контейнер гузоштааст. мақомоти тоҷик гуфтанд, ки ин минтақа хоки Тоҷикистон аст ва бар асоси созишномаҳои қаблӣ дар ин ҷо дидбонгоҳи сарҳадӣ гузоштаанд. мақомоти қирғиз вазъро муташанниж унвон карданд ва раҳбари Кумитаи давлатии амнияти миллии ин кишвар ба ин минтақа сафар кард. мақомоти тоҷик дар бораи оғоз ва анҷоми музокира дар бораи рухдоди охир ҳеҷ хабаре нашр накарданд. аз ин пеш Қамчибек Тӯшиев, раҳбари Кумитаи давлатии амнияти миллии Қирғизистон, дар ноҳияи Чунъалаи вилояти Уш ба журналистон гуфтааст, ки ду ҷониб ба хулосае расиданд, ки нирӯҳоро аз марз ба қафо мебаранд ва аҳолии деҳоти назди марзии Қирғизистон, ки аз макони зисташон берун карда буданд, дубора ба хонаҳояшон бармегарданд. ҷониби Тоҷикистон бастани чунин як созишномаеро тасдиқ накардааст ва маълум нест контейнерҳое, ки барои ташкили дидбонгоҳ гузошта буд, берун овардааст ё не. Қирғизистон пас аз пайдо шудани контейнерҳои марзбонони тоҷик дар марз сокинони чанд деҳаро ба ҷои дигар кӯчонд. дар Бишкек ва Душанбе ду кишвар ба сафирони ҳамдигар нотаи эътирозӣ супорида аз амалкарди ҳамдигар норизоӣ карданд. муносибати Тоҷикистону Қирғизистон пас аз муноқишаи 28 ва 29 апрел ба сардӣ гароид. дар ин муноқиша дар марзи вилояти суғди Тоҷикистон ва Будканди Қирғизистон аз ду тараф беш аз 50 кас кушта ва зиёда аз 200 нафар маҷрӯҳ шуданд. ҷонибҳо ҳамдигарро барои сар задани низоъ гунаҳгор ва тафтиши қазияро оғоз карданд.